барои чӣ дар ин ҷо ҳар ашёеро ки мепартоянд ба поён неву балки ба боло меравад, ё ин ки санге ки дар нишебии тӯлонӣ бе ягон монеа истодааст ва ё хонае ки дар ин ҷо ягон одам рост истода наметавонад. ва дар имрӯза ролик дӯстон мо бо шумо якчанд видеоҳоеро мебинем ки инҳо қонунҳои физикаро поймол карда гузаштаанд. марҳамат дӯстон, ролика тамошо мекунем. платина гуэра ин дар замини сиёҳи сарҳади Аризона ва Невадаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷойгир аст. ин ҷое аст ки ба ин ҷо ҳар сол садҳо ҳазор одамҳо барои тамошо кардан меоянд ва ҳатто ин ҷойро дар бозиҳо ба мисли GTA San Andreas ё ин ки GTA 5 ҷойгир кардаанд. лек то ҳол баъзе аз одамҳо намедонанд ки дар ин ҷо қонунҳои физика баръакс кор мекунад. агар мо дар болои платина истода сангеро ба поён партоем, ин ба поён неву балки ба осмон меравад, ё ин ки обро агар мо ба поён рехтанӣ шавем, ин ҳам ба боло меравад. ва дар ҳақиқат ин корҳое аст ки қонунҳои физикаро мегузарад. ва барои чӣ танҳо ҳамин ҷой ин хел аст. платинаро ҳамон гунае сохтаанд ки аз поён шамол бо суръати хелоам баланд меояд ки ҳар ашёеро ки мо мепартоем, ин ашёро ба боло мебардорад. ин хона бошад дӯстон, дар яке аз штатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар як ҷангал ҷойгир аст. ва дар ин ҷо ҳам қонунҳои физика баръакс кор мекунанд. барои чӣ инро ҳеҷ кас намедонад ва бисёри вақт одамонро барои ба ин ҷо омадан манъ мекунанд. мегӯянд ки гӯё ин ки дар ин ҷо қувваи ғайриоддие бошад. вақте ки ба ин ҷо медароӣ, дар ин ҷо худ танҳо рост истода наметавонӣ, бояд ки ягон девор ё ин ки ягон чизи дигарро қапӣ. чиқеле ки мо дар ин ҷо дида истодем, дар ин ҷо як ҷорӯбро мемонанд ва ин бе ёрдами ягон кас рост меистад. бинед ки ин духтар тӯбро аз боло ба поён мепартояд, лек ин тӯб ба ҷои он ки ба поён равад, ба боло мебарояд. дар ин ҷо таҷрибаҳои хелоам зиёд гузаронидаанд ва дар охир фаҳмиданд ки дар ҳақиқат дар ин ҷо қонунҳои физика баръакс кор мекунад. ин диски валум чӣ мешавад агар мо ягон санг ё ин ки ягон чизро аз болои кӯҳ ба поён партоем? ҳатман ин чиз аз болои кӯҳ лағҷида ба поён меояд, лек на дар ин ҷо. ин ҷой дар яке аз кӯҳҳои Ҳиндустон ҷойгир аст. дар ин ҷо чӣ хеле ки мо дида истодем, як санги хелоам бузург дар нишебӣ бе ягон монеа истодааст. баландии ин санг 6 метр аст ва паҳнияш бошад 5 метр ва вазнаш бошад дӯстон ба 250 тонн мерасад. дар ҷое ки ин санг истодааст тақрибан 1 ё ин ки 2 квадрат аст. чӣ хеле ки мо дар ролик дида истодем, бояд ки ин санг кайҳо лағҷида ба поён мерафт, лек ин санг тақрибан 1200 сол аст ки дар ин ҷо истодааст. ва аз ҳама аҷоибияш дар он аст ки ин сангро то ҳол ягон одам аз ҷояш ҷунбонда натавонистааст. дар соли 1980 вазирони Ҳиндустон мегӯянд ки ин сангро мо бояд аз ин ҷо гирем, барои он ки ин як рӯз на як рӯз худаш аз ин ҷо лағҷида ба ягон одам осеби ҷиддӣ мерасонад. ва онҳо тақрибан 7 фили хелоам бузургро меоранд, барои он ки ин сангро аз ин ҷо гиранд, лекин санг аз ҷояш 1 сантиметр ҳам намеҷунбад. ин санг дар ҳақиқат қонунҳои физикаро шикаст, ё ин ки дар ин ҷо қонунҳои физика баръакс кор мекунад. шаршараи хелоам аҷибе ки номаш чайник дьявол аст, яъне ин ки чойники шайтон. ва агар дар якум бори дидан мо аҳамият диҳем, ин шаршара аз худ ягон чизи ғайриоддиро нишон намедиҳад. лек бинед дӯстон ки оби ин шаршара ба куҷо ва чӣ гуна мерезад. яке аз ин шаршараҳо ба мисли дигаронаш ба даруни озера рехта меравад, лек дигарашро бинед дӯстон ки ба куҷо мерезад. ва баъд аз рехтани ӯ ягон кас намедонад ки ин об ба куҷо меравад. ин ягон ҷои дурӯғ надорад. ҳатто олимҳо он қадаре кӯшиш карданд ки бифаҳманд оби ин ба куҷо мерезад, натавонистанд. ҳатто ба шаршараи дигар ранг пошиданд ки дар ин ҷо оби ӯро муайян кунанд. ва боз дар он ҷо як тӯперо партофтанд ва бифаҳманд ки ин тӯб аз куҷо мебарояд, лек на ранг ва на тӯбро дигар пайдо накарданд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.